салом дӯстон ва ҳамватанони гиромӣ, хоҳиш мекунам подписатсия кунед, лайк зер кунед, ҳамватанон ба ҳамаш ба репост кунед. имрӯза боз як крутой стрижкаи морской плавным переходом чётки задаги як нигоҳ кунед, комментария кунед. Гандай бо ягон саволотон бошад, нависен комментарияда. Худо хоҳад иншоаллоҳ ҳама комментариятонро ҷавоб менависем. Бо мо бошен, репост кунед.